Инаи се этажашай. Плюс подвал дора 270. Дари ҳавлӣ на даромадгоҳи дарвоза. На бассейн. Инаи хонаҳои боваи параш. Инаи кухнии турецкий варианташ. Баъд тамоми санъаташ ремонт кардагӣ. Ба ҳамин полни тротуарни плитка задагӣ. Инаи бассейншай. На медроем айдари хонаҳои чизаш инаи ҳамому туалетшай. Ҷакузи задагӣ. Бернакшдая раковина дора. Калидор, туалети баня. Сразу дасти рост як хонаи дига дора. Дета треза дора сини ҳавлӣ. Бениҳоят ремонти хуб кардагиай. Ҳамаш ба чизои аъло, сифати аъло. Калидорш кафе задагӣ, дига ҷояш ламинат кардагӣ. Инаи хонаш ҳам ҳамихел ду треза сини дивор дора. Ина абоёш. Ина ҷои телевизора, то кабелни антеннао ҳамаи чиёш гузарондагиай. Полош полни ламинатай. Ина айдар биромадем бо и рости вахиди дарвозаги хонаш буд. Ина мегардем далше мерем. Далше мерем. Мегем айдар биромадем. Иҷо омадем. Ина иҷа территорияи бассейнай. Ина види хона. Ина иҷа меем. Иҷа кухни мешава. Хайна кухни гарнитурша насибуша мечаспонанд. Ана ина кухниш. Кухнишам ба тамоми санъаташ ремонт кардагиай. Замонавӣ. Иҷа мебироем. Дигари дарда мебироем. Иҷа калидорай. Типа прихожкашай. Медроем калидор.